Тамошобино, духтаракои аҳли команда, наконец-то компания ҳамун креме, ки мо ждать доштем, бировардак. Нигоҳ кунед, крем воск барои ҷойҳои сухой мега, лекин и барои и яра, и ҷои ягаладоначаҳои беҳудае, ки меброя, ҷои байнои чилико, ки қоқ мешавад, да хоришак медроя, тамоми узви бадан, ай нуки сар сар карда то нуки чилики пои мора фоидаша мерасона. Биёй, ҳуй мекунем, мебинем. Нигоҳ кунед, да плюсак мондагиай, лечебный, лечебный. Фақат куҷоятонда ки мекунен, аввал собун кати шӯен, ки микробоша кушен, қоқ кунен, ба аи крем истифода барен. Крем кани пӯсти ма сухояй. Не, я бӯи бамаза мекуна, атак ихе бу намекуна. Вақте ки меша, ки тана ҷӯш нестай, я бӯи бамаза мебурора, сразу мешина, мулоима кард чиликома, мулоима кард. Компания действительно компания проверенная, паухаро бо боварии пур метонен. Нигоҳ кунед, бо қутичаш калонай, заказ кунед. И бояд дар хонаи ҳар яки шумо боша, ки и ҳамчу аптечка барои мо шумо мерава. Барои худмон ва фарзандомон ҳамеша истифода барен. Ҳамчу малафтилинам ҳатман гирен.